салом бачаҳои азиз, биёед имрӯз якҷоя ана ин гуна як лавҳаи зебо тайёр мекунем. Худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. Мо онро чун ҳар вақта аз қоғазҳои ранга ва картон тайёр намудем. Бачаҳои азиз, биёед якҷоя ба кори эҷодӣ шурӯъ мекунем. Барои тайёр намудани лавҳа аз картони ранги сафед истифода мебарем. Акнун биёед бо қоғазҳои ранга рӯи лавҳаро ором медиҳем. мо қаламро мегирем, дар он мутасвир мекунем. мо тасвирамонро давом медиҳем. Пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. мо тасвир карда пурра ба охир расондем. Акнун биёед қайчиро мегирем, ба бурдан шурӯъ мекунем. қайчиро гирифтем, ба кор шурӯъ намудем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо шириш ба рӯи лавҳа мечаспонем. акнун бо қоғазҳои ранга рӯи лавҳаро оро дода пурра мекунем. мо ширишро гирифтем, ба қоғази ранги кабуд ширишро мемолем. ана ҳамин тар. акнун саросима нашуда эҳтиёт карда ба рӯи лавҳа мечаспонем. дар вақти часпондан саросима набошед, бачаҳои азиз. акнун қоғази ранги бунафшро мегирем, дар рӯи он мо ширишро мемолем. мо ширишро пурра мемолем. онро ҳам эҳтиёт карда саросима нашуда ана ҳамин тар мечаспонем. акнун қоғази ранги кабути пастро гирифтем. дар рӯи он мо ширишро мемолем. ана ҳамин тар. онро ҳам мо саросима нашуда эҳтиёт карда ба рӯи лавҳа мечаспонем. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, акнун биёед аз қоғази ранги сабз мо ана ин майдони майсазорро тайёр мекунем. қоғази ранги сабзро гирифтем. қаламро мегирем, дар он мутасвир мекунем. қаламро гирифта ба кор шурӯъ намудем. майдони майсазорро пас аз тасвир намудан бо қайчи мебурем. ана ҳамта мо тасвир кардем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда мебурем. пас аз бурида шудан бо шириш ба рӯи лавҳа мечаспонем. акнун мо ширишро мегирем, ба рӯи қоғаз ширишро мемолем. ана ҳамин тар. акнун саросима нашуда эҳтиёт карда ба рӯи лавҳа мечаспонем. дар вақти часпондан бачаҳои азиз саросима набошед. ана ҳамин тавр. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо қисман тайёр шуд. худатон ба он зеҳмонда нигоҳ кунед. акнун биёед аз қоғази ранги гулобии паст мо ана ин расми харгӯшаки зеборо тайёр мекунем. қоғази ранги гулобии пастро мегирем. қаламро гирифта дар рӯи он мутасвир мекунем. мо тасвири харгӯшакро аз гӯшҳои он шурӯъ намудем. ва дар инҷо мо гӯши дуюмашро пурра тасвир намудем. акнун мо чеҳраи харгӯшакро тасвир мекунем. ана дар ин тараф мо чашми якумашро нишон медиҳем. дохили чашмашро пурра мекунем.
дар инҷо мо чашми дуюмашро тасвир мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра мекунем. ҳамин тами ҷаҳояшро ҳам ба назар намоён кардем. акнун дар инҷо бинияшро тасвир мекунем. даҳонашро ҳам нишон медиҳем. дар инҷо мо дандонҳояшро тасвир намудем. гирди калаашро ҳам пурра мекунем. бачаҳои азиз, ман боварӣ дорам, ки шумо ҳамроҳи ман кори эҷодии хешро давом дода истодаед. биёед бо тасвири як сабатча расми харгӯшакро боз пурратар мекунем. ана ҳаминтар мо аввал дастаи сабатчаро тасвир мекунем. расми сабатчаро пурра тасвир мекунем. тасвир намудем. акнун мо либоси харгӯшакро тасвир мекунем. ана дар ин тараф. аз ин тараф ҳам мо тасвир мекунем. пурра мекунем. акнун биёед мо пойҳои харгӯшакро нишон медиҳем. дар инҷо мо пои якумашро тасвир мекунем. панҷаҳои пояшро ба назар намоён мекунем. ва дар инҷо мо пои дуюмашро нишон медиҳем. бачаҳои азиз, бо қалами оддӣ тасвири расми харгӯшакро пурра ба охир расондем. акнун биёед бо фломастерҳои ранга расми харгӯшакро қисман рангу бор мекунем. мо аввал фломастер ранги сиёҳро мегирем. гӯшҳои харгӯшакро рангу бор мекунем. ба назар намоён мекунем. акнун фломастер ранги гулоби пастро мегирем. дохили гӯшҳои харгӯшакро рангу бор мекунем. аввал гӯши якумашро пурра рангу бор мекунем. ана ҳаминтар ба назар намоён мекунем. пурра мекунем. акнун дохили гӯши дуюмашро рангу бор мекунем. дар вақти рангу борамон саросима намешавем. ана ҳаминтар мо пурра ранг карда ба охир расондем. биёед боз мо фломастер ранги сиёҳро мегирем. рангубори расми харгӯшакро давом медиҳем. ана ҳаминтар мо гирди калаашро ба назар намоён мекунем. акнун биёед чашмонашро рангу бор мекунем. аввал мо чашми якумашро пурра рангу бор мекунем. ана ҳаминтар дохили чашмашро ба назар намоён мекунем. миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён мекунем. акнун чашми дуюмашро рангу бор мекунем. дохили чашми дуюмашро ҳам пурра мекунем. миҷаҳояшро ҳам ба назар намоён мекунем. фломастер ранги кабути пастро мегирем. дохили чашмони харгӯшакро пурратар рангу бор мекунем. ана ҳаминтар чашми дуюмашро ҳам рангу бор мекунем. боз мо фломастер ранги сиёҳро мегирем. рангубори расми харгӯшакро давом медиҳем. ана ҳаминтар мо гирди калаи харгӯшакро пурра ба назар намоён кардем. акнун бинияшро рангу бор мекунем. бачаҳои азиз, пас аз рангубор расми харгӯшактора пурратару зеботар мегардад. акнун бо фломастер ранги сабз рангуборамонро давом медиҳем. фломастер ранги сабзро гирифтем. баргҳои гулро ба назар намоён мекунем. саросима нашуда корамонро давом медиҳем. барги дигарро рангу бор мекунем. пурра мекунем. ана ҳаминтар
акнун барги сеюмро рангубор карда ба охир мерасонем. бачаҳои азиз, хотиррасон мекунам ки мо рангубори расми харгӯшакро қисман нишон медиҳем. ана ҳамин тавр мо баргҳои сабзро пурра ранг карда ба охир расондем. бачаҳои азиз, акнун биёед аз коғази ранги зард барои харгӯшак мо ана ин гуна куртача тайёр мекунем. мо коғази ранги зардро мегирем, қаламро гирифта дар рӯи он мутасвир мекунем. қаламро гирифтем, ба кор шурӯъ намудем. мо аввал камзулчаи куртаро тасвир мекунем. ана ҳамин тавр. акнун домани куртаро тасвир мекунем. ана дар ин ҷо. паса тасвир намудан бо қайчи мебурем. ана ҳамта мо пурра тасвир намудем. акнун бед бачаҳои азиз қайчиро мегирем, ба бурдан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда саросима нашуда, аввал мо камзулчаи куртаро эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба расми харгӯшак мечаспонем. бачаҳои азиз, мо расми куртачаро пурра бурида ба охир расондем. биёед бо он расми харгӯшакро ором медиҳем. мо ширешро мегирем. ба коғаз ширешро молидем. мо аввал камзулчаи куртачаро мечаспонем. ана дар ин ҷо эҳтиёт карда саросима нашуда. акнун домани куртачаро мегирем. ба он мо ширешро мемолем. саросима нашуда онро ҳам мечаспонем. ана нигоҳ кунед, расми харгӯшак тора пурратару зеботар мегардад. акнун биёед мо боқӣ мондаҳои домани куртаро ҳам мечаспонем. мо ширешро ба коғаз молидем. ана дар ин ҷо мечаспонем. саросима нашуда эҳтиёт карда. боз мо ба коғаз ширешро мемолем. мо ана ҳамин тавр бо расми куртача расми харгӯшакро оро додем. бо фломастери ранги сиёҳ расми харгӯшакро қисман рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр гирди дасташро ба назар намоён мекунем. пурра мекунем. акнун дасти дуюмашро рангу бор мекунем. эҳтиёт карда корамонро давом медиҳем. панҷаҳои дасташро ҳам ба назар намоён мекунем. акнун мо домани куртаро рангу бор мекунем. ана ҳамин тавр пурра мекунем. дар вақти рангуборамон саросима намешавем. акнун биёед бачаҳои азиз мо холчаҳои куртаро нишон медиҳем. ана ҳамин тавр мо пурра мекунем. ором медиҳем. ана дар ин ҷо мо холчаҳоро ҳам тасвир мекунем. рангу бор мекунем. ана дар ин ҷо. ана ҳамин тавр. бачаҳои азиз, биёед бо коғази ранги норинҷӣ сабадчаи дасти харгӯшакро оро дода пурра мекунем. мо қаламро мегирем, аввал дар рӯи коғаз тасвир мекунем.
ана ҳамин мо дастаи сабадчаро тасвир мекунем. Расми сабадчаро паса таъсир намудан бо қайчи мебурем. поёни сабадчаро пурра тасвир мекунем. ана ҳаминтар ба назар намоён мекунем. бо қалами оддӣ тасвири расми сабадчаро мо пурра ба охир расондем. акнун биёед қайчиро мегирем, ба буридан шурӯъ мекунем. эҳтиёт карда мебурем. пас аз бурида шудан бо ширеш ба расми харгӯшак мечаспонем. ана бачаҳои азиз, расми сабадча пурра тайёр шуд. биёед бо ширеш ба расми харгӯшак мечаспонем ва бо фломастер рангу бор мекунем. мо ширешро мегирем, мемолем. саросима нашуда эҳтиёт карда мечаспонем. ана ҳаминтар. акнун биёед дохили сабадчаро бо расми сабзи тайёр пурра мекунем. ба расми сабзи мо ширешро молидем. ана ҳаминтар ба дохили сабадча мечаспонем. акнун биёед фломастер ранги сиёҳро мегирем. расми сабадчаро рангу бор мекунем. ана ҳаминтар мо дастаи сабадчаро аввал ба назар намоён мекунем. пурра мекунем. ана нигоҳ кунед, то рапоратару зеботар мегардад. худи сабадчаро рангу бор мекунем. ана нигоҳ кунед, бачаҳои азиз, расми харгӯшак то рапоратару зеботар мегардад. акнун мо пойҳои харгӯшакро ҳам рангу бор мекунем. пои дуюмашро ҳам ба назар намоён мекунем. ана ҳаминтар панҷаҳояшро ҳам пурра рангу бор намудем. акнун биёед мо анаин домани куртачаро ҳам нишон медиҳем. фломастер ранги гулоби пастро мегирем. домани куртачаро ана ҳамин тав рангу бор мекунем. пас аз рангу бор намудан расми харгӯшакро бо қайчи мебурем. бачаҳои азиз, акнун биёед расми тайёри харгӯшакро бо қайчи мебурем. мо қайчиро гирифтем, ба буридан шурӯъ намудем. мо эҳтиёт карда мебурем. бачаҳои азиз, дар вақти буридан асло саросима нашавед. эҳтиёт карда гирди калаи харгӯшакро саросима нашуда мебурем. бачаҳои азиз, расми харгӯшак пурра тайёр шуд. биёед онро бо ширеш ба рӯи лавҳа мечаспонем. мо ширешро мегирем, мемолем. акнун ба расми харгӯшак кубикҳоро мечаспонем. ана ҳаминтар ба кубикҳо мо ширешро мемолем. акнун бо расми харгӯшак рӯи лавҳаро мо ором медиҳем. ана ҳаминтар мечаспонем. акнун биёед бо бутаҳои тайёр рӯи лавҳаро боз пурратару зеботар мекунем. ба он мо ширешро молидем. бутаи якумро мо дар инҷо мечаспонем. ана ҳаминтар. бутаи дуюмро гирифтем. ба он мо ширешро молидем. бутаи дуюмро дар инҷо мечаспонем. ана ҳаминтар. ана бачаҳои азиз, лавҳаи мо пурра тайёр шуд. худатон ба он зеҳ монда нигоҳ кунед. мо ин харгӯшчаҳои зеборо дар оғӯши табиат чун ҳар вақта аз хоҳазҳои ранга ва картон тайёр намудем. бачаҳои азиз, дар ин ҷо намоиш навбати ғунча ба охир расид. мо бо шумо хайру хуш мекунем. хайр, шод бошед.